ӯ мехоҳад қазои рӯзаи рамазонро то зимистон ба таъхир андозад зеро рӯзҳояш кӯтоҳ мебошанд савол анҷом додани қазои рӯзаи рӯзҳои рамазон дар фасли зимистон чӣ ҳукм дорад чунки ҳамон тавре медонем рӯзҳои зимистон кӯтоҳ аст ҷавоб ҳамду сано ба парвардигор бар касе ки рӯзаи рӯзҳое аз рамазонро хӯрдааст воҷиб мебошад ки пеш аз фарорасидани рамазон дигар қазои он рӯзҳоро анҷом бидиҳад хоҳ дар рӯзҳои зимистон бошад ё дар дигар рӯзҳои сол зеро аллоҳ таъоло мефармояд ва ҳар кас бемор ва ё дар сафар бошад бояд ба теъдоди рӯзҳои фавтшуда дар рӯзҳои дигар روزه بیدارت سوری بقره آیت 185 از آیشه رضی الله عنها ثابت شده است که او قضای روزه رمضان داشت ولی به خاطر مقام رسول الله صلی الله علیه و سلام قضای آن را تنها در ماه شعبان ادا میکرد توفیق از جانب الله تعالی است و درود پیام الله به پیامبرمان محمد صلی الله علیه و سلام و آل اصحاب اصحابشان باد یانی سخن